мусодираи зиёда аз 3 килограмм воситаи нашадори сахттаъсири нави героин натиҷаи коркардҳои оперативии милитсияи шаҳри хуҷанд аст, ки ҳафтаи гузашта нашаҷаллоби касбиро ғофилгир намуда ҷомеаро аз хавфи ҷиноятӣ ҳифз намуд. сокини 41-солаи шаҳри Исфара, ки қаблан барои нашаҷаллобӣ 2 маротиба суд шудааст, дар ин навбат низ ба муроди худ нарасид. милитсияи шаҳри хуҷанд зимни коркард ва маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ чеҳраи нашаҷаллоб аъзои шабакаи муташаккили трансмиллӣ Шаҳрванд Шукуров Воҳид Абдуғаниевич соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи шаҳри Исфараро рӯшан сохт. ном бурда дар ҳудуди вилояти Суғд ба маомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор аз ҷумла маводи мухаддири сахттаъсири нави героин машғул будааст, ки бо гирифтани ахбороти оперативӣ мақомоти милитсия ба ҳаракатҳои ҷиноятиаш нуқта гузошт. мухаддароти аз ӯ мусодирашударо, ки дар дохили зарфҳои пластмассӣ нигаҳдорӣ мешуд, ташхис героин хулоса додааст, ки вазни хосаш 3 килои 2 граммро ташкил медиҳад. гумонбаршуда Воҳид Шукуров аз рӯи маълумоти оператививу тафтишотӣ шохае аз шабакаи нашаҷаллобӣ аст, ки дасту домонаш олудаи кирдори ғайриқонунист. дар Федератсияи Россия ва ҳам Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 маротиба бо ҳамин ҷурм суд шудааст. милитсияи шаҳри Хуҷанд коркардҳои оперативиро вобаста ба ҷинояти мазкур дар ҳудуди шаҳрҳои Конибодон ва Исфара гузаронида нашаҷаллоби эҳтиёткорро ғофилгир намуд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда чорабиниҳои иловагии оперативӣ ҷустуҷӯӣ барои муайян кардани ҳаммаслакони гумонбаршуда Воҳид Шукуров бароҳ монда шудааст.